дигар савол. ман чанде пеш аз рӯи нодониям нисбати шумо бадгӯиву ғайбат кардам. хоҳиш мекунам аз тариқи ҳамин интернет бахшиши маро қабул кунед. ман шуморо бениҳоят дӯст медорам. бобоҷон, метарсам аз дунё бо ин хатои бузургам равам. бародари азиз ва ё хоҳари азиз, касе бошӣ дар рости мо ҳар як бадгӯие ки карда бошӣ, иншоаллоҳ шумо ки ако бахшиш пурсидед, аллоҳи меҳрубон бахшидана дӯст медорад. зиллиҳоз ҳар як суханеам ки гуфта бошед, мо бахшиш кардем. ҳар як ғайбатеам ки дар рости мо карда бошед, ман бахшиш кардам. ҳеҷ гоҳ ман мақсад дар дил намегирам. ако вақте ки мо ин қадр барномаҳо дорем, ин қадар маҳфилҳо маъракаҳода мешинем, ако гуфти ҳамин тоҷикои мо пушти подшоҳ ғайбат гуфтагиям. беғайбат ҳам намешавад. пайғамбарора ин қадар таҳқирҳо карданд, бузургора ин қадар озорҳо доданд. ако мо кием, бародарои азиз ва гиромӣ? барои ҳамин ҳазрати иброҳим ибни адҳама ҳикоя мекунанд ки ин мардак мисол дар падаршам подшоҳ буданд, худшам мега подшоҳ буданд, вале вақте ки аз тамоми мулку аз тамоми дунё бисёр дар дилаш як хунукие пайдо шид ва мегад рости роҳи бандагиро пеша кард ва ҳатто биёбон ба биёбон мешуд. худомон дад мақсад шайх меган ё дарвеш меган ки мегад дар пушташ як қопчаи партофтагӣ кӯ ба кӯ мегашт. хай инҳо мақсад боз ба худшон розҳо доштанд, зикрҳо доштанд. мегад ба пеши бозоре гузашт, дид ки анора дид, дар дилаш бисёр як завқи хӯрдани анор пайдо шид. ҳамин иброҳими ибни адҳама меган назди ҳамун фурӯшанда омад. иброҳими адҳам аз рӯи тақво шуд, аз рӯи худотарсиву аз рӯи он ки аку мулку мола ҳамара ки тарк карду роҳи мақсад и тариқата ки интихоб кард, дар тамоми забони мардум сухани иброҳими ибни адҳам буд. бисёр маъруфияту машҳур буд. ва ин савдогар нашинохт ки ин иброҳими ибни адҳамай. омад пешаш гуфт, ана ман пул надорам, гуфт шароит надорам. ҳамун попушакша баровард як калуши кӯҳна. гуфт агар ҳамин калуш ма битумад ягон донак анорам наметӣ? ин одами савдогарам мега одами бисёр эҳсосотӣ буда, одами ғазабнок будааст. фикр кард ки ин одам мара масхара мекунад. мегад як шата мегад ё ду шата мегад. ҳамин хел мегад зад иброҳими адҳамаву аз пеши ҳамун дуконаш пешаш кард. мега нафарҳое ки дар болотар буданд шинохтанд ки иброҳим ибни адҳамай. давида пеши ин омадан гуфтанд, шинохтем ин одам ки? гу не, гу анамин иброҳим ибни адҳамай. ин одам мега бисёр хиҷолат шид, ғамгин шид ки ман ин хел одами бузург, ин хел одами шарифа мақсад бо шата задам. мега аз қафош давидан, омадан анорҳоро ҳамаша дар дасташ гирифтанд. гуфтанд марҳамат бигир. гуфт ҳазрат, ман шуморо нашинохтам. гуфтанд не, ман дигар мақсад қабул надорам. лекин гуфто хай бахшиш кун ки ман по дароз кардам, ин ҳоли ман чӣ мешавад? гу вақте шатаи дуюма мезадӣ, ман шатаи якума бахшидагӣ будам. вақте шатаи сеюма мезадӣ, ман шатаи дуюма бахшидагӣ будам. аллоҳи ман бахшидана дӯст медорад. барои ҳамин иншоаллоҳ, бародарони азиз ва гиромӣ, мо ҳам аз зумраи мо бандагоне ҳастем ки ҳар касе дар ҳаққи мо ҳар чӣ мегӯяд, агар мисол бахшиш пурсида бошад, бахшишам ки напурсида бошед, бародари ман шуморо бахшидагиям. ҳеҷ ягон дар дилҳотон ягон қудрате ҳам ё ягон ғамгиниам пайдо накунед. дигар саволе ки омадааст, аз бинӣ доимо хун меравад, таҳорат мешиканад. оё ҳар бор таҳорат кунам? бале, хун таҳората мешиканад, бародарои азиз ва гиромӣ. аз ин лиҳоз шумо дар ҳар як намоз ки ра вузӯи маъзур мегӯянд, яъне таҳорати узрнок, ё ин ки мисол хун меравад, ё пешоб меравад, ё бод меброяд, ё захме аст ки хунаш меравад, ё зардоб меравад, хилас инҳора вузӯҳо, яъне таҳоратҳои маъзур мегӯянд. барои ҳамин шумо метонед ки ҳар як намоза таҳорати нав кунеду намозотона хонед. ба хотири ин дардҳо
намоз аз гардани шумо соқит намешавад. саволи дигар гуфтааст барои мард гарданбанду дастмонаи нуқрагӣ дуруст аст ё на? на гарданбандша бародари азиз истифода кунед, на мақсад ангуштариша. барои ҳамин агарчанде дар ангуштарӣ истифода кардан шумо гунаҳгор намешавед, вале акун мустаҳаб шуморидан муҷтаҳидои мазҳабмон ки аслан ҳамин ангуштарира дар вақтҳои пеш подшоҳо ба хотире ки муҳр дошт, печат дошт, ба ҳамин хотир истифода мекарданд. барои ҳамин агар таркшам ки кунен, яъне шумо гунаҳгорӣ надорад. ин маъноеро надорад ки агар ман ангуштарӣ надошта бошам тарки суннат шудааст. лекин касе ҳам дошта бошад, акун мо ҳаққи маломату манъ кардан надорем, лекин гарданбанду дастбанду инҳош бародари азиз аз нуқра ҳам ки бошад, ин нодуруст аст. дигар саволе ки оё худо намози қазоро мебахшад агар пушаймон бошӣ аз нахондан? не, намози қазо ҳеҷ гоҳ бахшида намешавад. бародари азиз, шумо вақте ки намозҳотон қазо мешавад, ҳатман кафоратуш адо кардан шавад. баъзеҳо шояд барои шумо ҳуҷҷату далелҳо ё ки барои шумо фатво диҳанд ки намози қазо вақте ки ту нахондӣ мақсад тавба ки худо мебахшаш. не, ҳеҷ вақт намози қазо аз гардантон соқит. инҷа ҳадис аст бародари азиз ва гиромӣ аз пайғамбари нозанинмон, ҷаноби имом муслим ҳам овардааст ки расули акрам гуфтанд ман насия салотан ав нома анҳо факафоратуҳо ан юсаллиҳо иза закараҳо. пайғамбари гиромӣ гуфтанд ҳаргоҳе ки шумо фаромӯш карден намоза нахонден, бин ав нома ё хоб дазадену намоз ай шумо қазо шид, мега ҳамин ҳолатда чӣ кор ку? факафоратуҳо, кафоратуш чиай? ҷуброни ҳамун чиай? ан юсаллиҳо иза закараҳо. ҳаргоҳи ба ёдот омад, бародари азиз, дарҳол мега кафорат шаме ки ту намоза адо ку. намега ки мақсад бахшида мешавад тавба ку. инҷа дар ҳазрати ҳадисе ки имом тирмизӣ меорад, имом насоӣ меорад аз аби убайдаи ибни абдуллоҳ ибни масъуд ки мегад ана шағалу расулуллоҳи ан арбаи салавотин явмал хандақ. дар ғазваи хандақ пайғамбар бародари азиз бубинем ки мегад чи машғулш кардан мушрико, яъне дар ҳамон ғазо ки иштирок кард 4 намоз мега ай ҳазрат тарк шид. ҳатта заҳаба мин аллайл ма шаа аллоҳ. як қисмати шаб мега гузашт. фаамара билолан. ҳазрати билолро чӣ гӯбад? фааззана сумма ақома. багу азон бугу аку намозоеро ки тарк кардем мақсад ай намози пешин и тарафа хондан бигирем. фасалла зуҳр. азон гуфт, қомат гуфт, пешина хондан. сумма ақома фасалла аср. багу қомат бугу, бо қомат гуфт, аср хондан. фасалла алмағриб. сумма ақома. багу қомат бугу, бо қомат, бо шом хондан. фасалла алишо. багу қомат бугу, бо қоматам, бо хуфтаншона хондан. яъне бародари азиз, намозҳое ки қазо мешавад кафоратшон адо карданай. аз гардани шумо ин намозҳо ҳеҷ гоҳ соқит намешавад. саволе ки дигар омадааст, бобои ҳоҷӣ, ҷойҳое ки салом додан дуруст нест мегуфтед. аку салом бародари аслан ин суннати пайғамбармон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. дар ин 30 савоб аст. ассалому алайкум 10 савоб ва раҳматуллоҳи 20 савоб ва баракоту 30 савоб. шумо мақсад ҷойҳое мешавад, мақсад як одам хоб бошад, ҳолати ноҷоизие ки ӯра салом бояд надӣ. як одам дар даруни масҷид дар зикрай, мақсад саломш надӣ. бин ё ин ки мақсад як одам дар ҳоҷатхонай саломш надӣ. ё ҳолате ки мақсад дар ҳолати таом хӯрданай, бештар ҳамин чизо дар мо риоя намешавад. дар даруни таом дастҳомон истодагӣ бар болои сарат меяд, дастша дароз мекунад, қадид салом мекунад. ё ҳолате ки мега муаззин азон гуфтесай, муаззина азон нагӯ. ё медрои ки амри маъруф рафтесай, ҳамун одаме ки доияй даъватгарай салом нагӯ. одаме ки дар ҳоҷатхона нишастагӣ бошад саломш нагӯ. одаме ки ҳамом кардесай саломш нагӯ. халас ҳамин ҳолатҳое ҳаст ки мисол салом ба инҳо нодуруст.